салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментари фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. хечибек ҳастай бародаро, солиш 92, сӯзишвориш газ бензин, кузов хечибек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро состояниеш бениҳоят хубай, як дастхати гаштагӣ, мошин тоза, матоъ, коробка ходои ҳама соз, ҳуҷҷат утилизатсия дорад, 4 баллонаш 70-80% ҳастай. қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод. нарша 20 000 сомон мегӯяд. ахирон нарша дига савдо намешавад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, марҳамат, рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. мошини навбатӣ бародаро Hyundai Kia ҳастаст. солиш 2009 сол. сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 2, коробка автомат, ҳолаташ бениҳоят хуб. мошин тоза, матоъ, коробка ходои 100% задагӣ пӯстагӣ надорад. на ходое, фақат мегирӣ ҳайр мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 75 000 сомон мегӯяд. касоне харидор бошед, марҳамат, рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. кожаи салоне бародаро мошин биягон камбудиай. касоне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ё ки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат, билети арзон аз ширкатҳои русӣ Уралхати бародаро, чӣ аз Тоҷикистон ба Русия, чӣ аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақами рӯи экранда ватсап ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. мошини дигари мо бародаро Астрази дар кузови хечибек ҳастаст. солиш 98, сӯзишвориш гази бензин, кузов хечибек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро тозаҳои матоъ, коробка ходои шамсоза, гази бензин кор мекунад, ҳуҷҷат утилизатсия дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нарша 50 000 сомон мегӯяд, бо муомилаи хуб дорад. бародарони харидор ҳастед, марҳамат, рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. маълумоти парраттар аз соҳиби мошин дастрас кунед. рақамаш 34 да бародаро ватсап дорад, метавонед ки тариқи ватсап муроҷиат кунед. мошини навбатӣ бародаро советский ҳастаст, бо нархи бениҳоят арзон, ваз 21099, солиш 96 бародаро, сӯзишвориш гази бензин, кузов седан, объем 1.5, коробкаш механик, ҳолати мошин бародаро нахаду. мошин матоъ, коробка ходоиш созаи нахаду, ҳамаш 100% кор мекунад. ҳамин капотш бародаро краскаш камтар, мақсад ки камбудӣ дорад, яъне ки шпакловка мекунад, краска кардан дар корай. бародар худаш мекардем, медода кардем ки бихара. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нарша 7000 сомон мегӯяд. мошин бениҳоят арзоне бародаро. ҳамин камбудие гуфтем бародаро, ҳавайша худаш ислом мекунад, метиҳад ту. харидор аниқ бошед бародаро, рақами рӯи экранда занг занед. бародаро 2114 пурсидагӣ буданд. марҳамат, солиш 2008, сӯзишвориш бензин, кузов хечибек, коробкаш механик, ҳолаташ хуб.
мошин чӣ хеле мебинӣ бародаро састаниш хуб ай тозаҳай матоъ коробка ходоисо задагӣ пустагӣ надора танҳо ҳуҷҷат мекунӣ халос дигар ягон камбудӣ надора қарор дорад дар шаҳри бухтар наша 20 000 сомон мегӯяд бо савдои хуб дора. бародароне ки хайдор ҳастед барои маълумоти фаъолияттар ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. эълони навбатии бародарон матароли фурӯшӣ ҳастай соли 2015 ҳолаташ беҳтарин матаро нахадои бародаро 100% кор мекунад. мотораш 150 куба қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ наша 12 000 сомон мегӯяд хайдори аниқ боша мегӯяд биё бина махкул шав бо камтар савдо дорад. бародароне ки хайдор ҳастед барои маълумоти фаъолияттар ба даст овардан рақами рӯйкунанда занг занед маълумоти пурра ва аниқтарро аз соҳиби матарол дастрас кунед. ин буд бародаро якчандта мошин ва аксессуре ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихел мошин хона замин квартира се барои фурӯхтане ки реклама дошта бошед дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. раҳмат бародаро барои дастгирӣ барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.